бозиҳои гурӯҳи Б ҷоми Кафа дар шаҳри Бишкеки Қирғизистон идома доранд. Мизбони мусобиқа дар бозии даври аввал бо дастаи мунтахаби Афғонистон қуввавоз муд ва ба комёбӣ муваффақ шуд. Дар ин гурӯҳ дастаи мунтахаби Эрон, ки аз ҳама беҳтарин маҳсуб мешавад, пеш аз муҳлат аллакай ҳамчун ғолиб пешгӯӣ шудааст. мо аз бозии байни дастаҳои мунтахаби Қирғизистон ва Афғонистон ба шумо ҳарф мезанем. дар бораи дастаи мунтахаби Қирғизистон мо хеле хуб медонем. дар бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон ва ҳамчунин Осиё мо бо ин даста бозӣ кардем ва аз қудрату тавоноии мунтахаби Қирғизистон баҳравар ҳам ҳастем. дар ин бозӣ футболбозони дастаи Қирғизистон хеле хуб бозӣ карданд. ҳуҷумҳои баръало аз ҷониби Мирлан Мурзаев. ҳоло мо дидем ки чӣ гуна як ҳунарнамоии зебо буд, ки натавонистанд бо гол анҷом диҳанд. Абдураҳмонов ҳам зарба зад. Инҷо ҳам боз футболбозони дастаи мунтахаби Қирғизистон зарбаҳои пай дар пайи худро заданд ва ин капитани даста Мирлан Мурзаев аст. вале чизе ки дар инҷо боиси фикру зикр ҳаст, ин ду ғалабаи Афғонистон бар дастаи мунтахаби Қирғизистон аст, ки ин нишон дод 1-2 аст, яъне Афғонистон ду баротиба Қирғизистонро буридааст, яъне мағлуб кардааст. аммо дар инҷо дар ин бозие ки ҷоми Кафа аст ва қирғизиҳо дар майдони худашон бозӣ мекунанд, ин чизи дигар аст. Афғонистон соли 2014 1-0 Қирғизистонро мағлуб карда буд. як бозиашон мусовӣ анҷом ёфта буд. он вақт бозиҳои дӯстона ва як бозии дӯстонаи дигарашон дар худи ҳамин майдон бо пирӯзии Афғонистон 1-0 ҷамъбаст шуд. аммо инҷо бошад ҳоло футболбозони дастаи мунтахаби Қирғизистон ба пуррагӣ ба ин бозӣ таваҷҷӯҳашон зиёдтар шудааст ва ҳуҷумҳои пайвастаашон барои Ҳамидӣ дарвозабони дастаи мунтахаби Афғонистон душвориҳо дар ин сатҳе ки ҳаст душвориҳои зиёд яъне пайдо накард ва дар натиҷа футболбозони дастаи мунтахаби Қирғизистон як ҳолатро дарёфт карданд ва ин зарбаи ҳоло бубинед, ин зарбаи олие ки инҷо метавонист бо гол анҷом ёбад, вале тӯб ворид тури дарвоза нагардид. бисёр хуб ҳам буд, бисёр ҳам зарбаи олӣ буд аз ҷониби бозигари дастаи мунтахаби Қирғизистон. роҳи дарвозаро пайдо накард, вале танҳо 7 дақиқаи вақти иловашуда як имтиёзро аз дастаи мунтахаби Афғонистон рабуд, ки мову шумо ҳоло ин голро хоҳем дид. Эрнест Батирханов дар дақиқаи 97 ягона тӯбро ба тури дарвозаи дастаи мунтахаби Афғонистон ворид кард ва ин тӯби задашуда тавонист 3 имтиёзро ба дастаи мунтахаби Қирғизистон орад. ҳоло ин лаҳза наздик мешавад. бубинед 7 дақиқа вақти иловагӣ таъин гардид ва футболбозони дастаи мунтахаби Қирғизистон ҳамон охирин фурсатро истифода бурданд, ки ҳамин ҳолат ҳоло ҳаст, ки тӯб ворди тури дарвоза гашт ва пас футболбозони дастаи Қирғизистон ҳам бо душворӣ бар Афғонистон пирӯз шуданд. дар ин гурӯҳ яқин аст, ки қирғизҳо муборизаро барои ҷои аввал хоҳанд бурд. як бори дигар ба Эрнест Батирханов назар мекунем, ки чӣ гуна дарвозабонро гузашт ва тӯбро ворди тури дарвоза кард.